дар замони советӣ ки ман тарбият гирифтаму ҳамон вақто идеологияи советӣ чӣ тавр буд? Комсомол будем албатта. Аз диншиносӣ тамоман дур будам шахсан ман. Дугонаҳои ман, ҳамсинфҳои ман, ки рус буданд, баъзеҳошон ки ман медидам, ки мисол як чӣ мекарданд, чӣ мегӯянд, крест мекунанд дар хонаҳошон. Савол мекардам чаро? Савол намедодам ки диношон дигар фарқ намекардам, вале чаро ҳамин тавр мекунанд? Ё ки вақте мо чи сари дастархон вай охир ба омин мекарданд, чаро омин? Чӣ ҳаст ин амалҳо? Гуфта ҳамин саволҳоя медодам. Вале дар бораи Худованд ё ки чаро мисол ягон насиҳати падар бо дин, онҳоро чиз намекардам. Фақат ҳамин ёдам ҳаст, ки ҳамеша падарам мегуфтанд, ки инсон бояд бошем. Аввалин бор ман аз як маҷаллае, ки даври советӣ буд, як мақолае дар бораи ҳамин дини баҳоӣ, пас аз 10 сол холам боз ҳам овардану як китоберо ва гуфтанд, ки инро хон. Хондам, фаҳмидам, ки ин ҳамон дине, ки ман 10 сол пеш аз маҷалла шунда будам. Яъне баъдан фаҳмидам, ки динҳо гуногун будасту оинаҳою ҳамон равишҳои гуногун ҳаст. Ҳамон дугонаҳои ман, дӯстои ман, ки то он вақтро буданд, муносибаташон ҳамин тавр ҳам монд. Дигаргунӣ дар чи ҳамин муносибати мо нашуд ҳеҷ вақт. Мо медонем, ки дар ин замин мо яъне ҳамеша нестем, вале рӯҳан, рӯҳо мо ки абадӣ ҳаст, аз Худованд омадем, ба Худованд бармегардем. Мерос намешавад, вале вақти 15 сола шуданд, яъне ба болиғ расиданд, онҳо худашон интихоб мекунанд, ки баҳоӣ ҳастанд ё боз ягон равияи дигар таъсир мекунад ба тарбияшон.